намози ҷумъа баъди адои суннат ҳамаи ҷамоат хутбаи имомро гӯш карда истоданд. баъдтар имом хутбаро ба анҷом мерасонад ва ҷамоат барои хондани фарз намоз аз ҷой мехезанд ва ба намоз шурӯъ мекунанд. ҳозир бошад ба ин нафар диққат кунед. дар вақти намозхонӣ ҷамоат ӯ ба ҳаракатҳои шубҳанок шурӯъ мекунад. аввал ният карда ба намоз меистад ва ҷуздоне ки дар пешаш истодааст чашм аъло мекунад. дар вақти ҳамла ба ҷуздон фарқ мекунад ки кӯдакон ба ӯ нигаҳ мекунанд ва ҷуздонро ба қафо гузошта такрор ба намоз ният мекунад. баъд намозро дар ним партофта ҷуздонро гирифта меравад. зани дертар меояд, диққат кунед. ҳаракатҳое мекунад ки гӯё ӯ намоз мехонад, аммо нияти аслии ӯ интизори дигар занон ки онҳо ният кунанду ба намозхонӣ машғул шаванд. ҷуздонҳое ки дар қафо ҷойгиранд онҳоро гирифта дар назди дигаронаш мемонад ва намозгузории дигаронро фурсат дониста ба кофтани ҷуздонҳо оғоз мекунад. ашёҳои қиматбаҳоро дар як ҷуздони баландсифат гирифта аз он ҷо ғайб мезанад, аммо ӯ як чизро ба ҳисоб намегирад. амниятгар ӯро аз камера тамошо карда истодааст ва барои мудохила вақти дурустро интизор буд. ин бошад акнун дар дуздӣ савияи баландтарин аст. шахсе ки дар қафо аст, диққат кунед. шакли ҷуздон гириашро бинед, дар ҳайрат мемонед. инак боз расидем ба анҷоми як навори дигар. то наворҳои дигар шоду пирӯз бошед.